овоздадори ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки бо мухлисони сершумораш ва бозии беҳамтои худ диққати ҳамагонро ҷалб кардааст. ин дастаи сермухлистарини Тоҷикистон Равшани Куллоб бори дуюм аст, ки ҷоми Тоҷикистонро ба даст меорад. Солҳои 2012, 2013 ва солҳои 2019-2020 дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон дастаи футболи Равшани Куллоб ба рақибони худ тими футболбозони Истиқлоли шаҳри Душанбе ва имсол бошад ба дастаи Хатлони шаҳри Бохтар пирӯзӣ ба даст овардааст. бозии финалӣ байни тимҳои Равшани шаҳри Куллоб ва Хатлони шаҳри Бохтар дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон барои дарёфти зинаи якум дар шаҳри Ҳисор сурат гирифта буд ва дар ин бозии ҳассосу муҳим футболбозони Равшани Куллоб бо ҳисоби 1-0 ба рақибони худ пирӯзӣ ба даст оварданд. боиси тазаккур аст, ки дастаи Равшани Куллоб шарафи футболи Тоҷикистонро дар мусобиқаи футбол миёни дастаҳои футболи Осиё баланд бардошта баъри дарёфти ҷоми Тоҷикистон, рушди футболи муосир ва қадршиносӣ аз ҳайати роҳбарият, гурӯҳи мураббиён ва футболбозони ҷавони дастаи Равшани шаҳри Куллоб дар қасри фарҳанги ба номи Рустами Абдураҳим маросими тантанавии мукофотсупорӣ ба ҳайати даста бо иштироки намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Куллоб доир гардид. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Куллоб тамоми бозингарони дастаи Равшан, роҳбарият ва ҳайати мураббиёне, ки дар ин ғолибият саҳми босазо доранду бори дуюм ҷоми Тоҷикистонро ба даст оварданд, таҳният гуфта аз пирӯзии онҳо изҳори хушнудӣ намуданд. дар доираи дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба дастаи Равшани шаҳри Куллоб маблағи пулӣ 37500 сомонӣ тақдим намуд. мукофотпулиҳо ба ҳар як бозингари дастаи мазкур супорида шуда, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Куллоб аз ин тасмимоти тоза кор гирифта ба ҳайати дастаи Равшани шаҳри Куллоб маблағи 30,000 сомонӣ низ мукофотпулӣ тақдим намуд. хушбахтона имрӯз бо дастгирии раиси вилояти Хатлон ва раиси шаҳри Куллоб дар қасри фарҳангии шаҳри Куллоб як маросими ҷоизасупории футболбозон, қадршиносӣ кардани футболбозони дастаи Равшан, ки дар чемпионати имсолаи лига якум ҷои аввал қарор гирифтанд ва сазовори ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон гаштанд. вақтонаро қайд кардан дар кор аст, ки имрӯз футболбозон дар қасри фарҳангии шаҳри Куллоб чун як ид ҷашн доштанд. ин дастгирию пуштибониҳо ва беҳтар намудани шароити рӯзгори бозингарони дастаи Равшани шаҳри Куллоб гувоҳи он аст, ки давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба ин масоил диққати ҷиддӣ равона намудааст, то онҳо бо рӯҳи болида ва муҳайё гаштани шароити арзанда тавонанд дар мусобиқаҳои сатҳи дохилӣ аз худ бозии хуб нишон дода, дар чорабиниҳои варзишӣ берун аз Тоҷикистон номи ватану миллатро баланд бардоранду ба хотири онҳо парчами ҷумҳурӣ парафшон гардад. бояд иттилоъ дод, ки дастаи футболи Равшани шаҳри Куллоб имсол дар лигаи якуми ҷумҳурӣ бозӣ намуда ба гирифтани ҷои аввал мушарраф шуд ва барои ба даст овардани ҷоми Тоҷикистон рохат ба лигаи олиро пайдо кард ва соли оянда бошад дар лигаи олӣ бозии худро идома